Ассалому алейкум дӯстони азизи ма, хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Дӯстони азизам, имрӯз дар навормон тарзи як намуд пирожнӣ бо лаззат барои шумо пешкаш мекунам ва рецептое ки мехоҳем ки бисёр боша, ман ҳамихела кӯшиш кардам тайёр кунам. Ба мо лозимай 10 дона тухмои калоне, категория S1 меган, ҳамхалие. Гулдухтарони азиз, мехоҳем ки дар хона нишаста ҳар моҳа маоши худтона бигирен. Шуморо ба компанияи Атомӣ даъват мекунам. Ширкати Атомӣ беҳтарин ширкате ки дар 94 давлат муаррифӣ шудагияи косметикаҳош номери якай дар ҷаҳон. Ҳаматон медонен духтаро беҳад корш назай ба маош баландай. Маошаш ҳар моҳаш аз 100 000 рубл, $1000 худмо мешава. Баландай, беҳад корш зурай, осонай. Дар ҳамин структураш мо танҳо 2 нафар мебиёрем, тамом меша ки хонаводаи хешу табори худтона даъват кунен. Бо ҳамин хариду фурӯш надора, расходи зиёдӣ надора, пули бисёр вложенӣ намекунен дар ҳамин соҳа. Танҳо бо 200 сомон дар 6 моҳ кор мекунен. Беҳад кори зурай. Камтар барои шумо маълумот додам. Мондагиша аз номериё ки дар рӯи экран мондагиам муроҷиат кунен. Ҳамаша барои шумо мефаҳмонанд. Регистратсия, обучение, ҳамин фаҳмонданаш бесплатния. Ҳамин хоҳара ки мада нависен, ё дар 2 ширкат кор мекунанд. Ширкати Тозонда ҳам кор мекунанд, ҳам ширкати Атомӣ. Беҳтарин ширкатое ки ҳар моҳа маоши худшона гирифтестиянд, дар Тозон туҳфаҳои худшона гирифтестиянд, бо нависеншон хушрӯтар шумода мефаҳмонад духтаро. Беҳад маҳсулотош зурай Атомира. Атомӣ ҳамин чӣ косметикае дора, номери якай. Доруҳо дора, доруҳои гиёҳӣ дора, як намуд витамин спирулина дора. Духтаро иммунитета баланд мекуна, шумо умуман грипп намешем. Бо чанд касали дигада фоида дора. Барои харобшавӣ дору дора, барои фарбешавӣ витаминои беҳтарин дора ки мехӯрем, витамино бақувват мешин, фарбе мешавен. Духтаро бисёр савол меша барои ҳамин фарбешавӣ, харобшавӣ. Ҳамаи чӣ дора. И качественяи доруш номери якайда, сифатш олияй. Духтаро муроҷиат кунен, номерода кор кунен шумора. 10 дона тухма сафедиша аз зардиш ҷудо мекунем. Ҷудо мекунем, умуман ягон зардӣ дар сафедӣ набиёя. Косае ки истифода мебарем тоза боша, барое ки вақти ба миксер задем, агар руғанӣ боша ё тар боша ё миксера венчикош тар боша, хушрӯ намеша, сафеди сахт намешава. 11 қошиқ орд, 10 та тухмда 11 қошиқ орд ва 10 қошиқ ҳамхали, ҳамаш пурпурай духтаро. 10 қошиқ пурпур шакар. Ордам ҳамихе пур. Як пачка разрыхлитель, як пачка ванилин. Мо сафедиро аз зарди ҷудо кардем, бо каме намак миксер қати лад задам духтаро. Шакара ҳамроҳ кардаги нестам. Аввал хуча тоқа обороти баланд қати миксера баланд мондум, ҳамхел лад задам. Миксере ки истифода мебарем, волтш баланд боша, ваттш баланд боша, бо тезда сахт мешава. Косаи ма майдагӣ кард, аллакай ҳамихел кафкаш баланд шуд. Баъд дигар косаи калонтар гирифтам. Барои 10 та тухм бисёр мешава. Анамихел шакара кам-кам андохта ҳамихел лад мезанем духтаро. То сахт шудан шад духтаро, ҳамихел сахт ки шуд, баъд ҳамроҳ мекунем зардии тухма. Ваям ба миксер мезанем духтаро. Ҳозир ма белопатка мекунам, аҷоибот бисквити хушрӯ мебиёя. И рецепта ма барои шумо гирифтам, гуфтам ма духтаракам да нишон диҳам ки ёд бигиранд. Фақат шумо дар ҳаққи мо дуо кунед духтаро. Анамихел сахт мешава. Ма тақрибан 20 дақиқа задам ба миксери 300 ваттай айма пастай чизиш бисёр задам. Миксере ки баланд боша дар 5 дақиқа аллакай сахт мекуна. Вобаста аз миксера. Ма ҳама нозукиёи бисквита барои шумо мефаҳмонам духтаро. Хуб хушрӯ гӯш кунен, тайёр кунен. Одилда намешава. Пеша ки мегум бисквит дар духовкаи одил намешава. Иҷа ма зардиҳои тухма дохтум, як миксер кардам, фаромӯш кардам ки видеора гирон кунам. Духтаро пауза буд. Хайна михел зардиёша андохтум, як миксера ба обороти баланд задам, куштам, бисёр назадагиам. Даже бинен ҳаму тарафош ҳоли сафедай хушрӯ ҳамроҳ шудаги нестай. Бо орд мезанам, ҳамроҳ мешава. Барои бисёри баъд задан мумкин нестай ки объёмаш мешина. Ина орда камтар ба венчик мекобам ки як ҳамихел мезанам, тамом. Бинен бисёр намезанен духтаро, камтарак мезанен ба обороти баланд. Аллакай тайёр шуд бисквити мо. Разрыхлитель ва ванилиншам анамихел ҳозир ҳамроҳ мекунам. Меша дар даруни ордам ҳамроҳ кунен, меша алоҳида инамихел ҳамроҳ кунен. Фарқ надора. Фақат бисёр назанен духтаро. Ба лопаткара мешава, бо ба миксер осонтарай. ин ҳамун объёмаш нашиштай. Дар лист метонен духтаро пергамент монен, ягон коғаз монен.
фарқ надора, варақи дафтарам меша, ҳеҷ гап надора. Лекин ман ҳозир ашда ҳичи намондам. Ҳамин хел пухтестам. Барои и бисквит ҳам хел ҷудо меша. Хушрӯ ба як лапатка ма хел ҳол нишон метим, чӣ хел мекунам, ҷудош мекунам. Хай бо бимонем, бо хубай ҳам листам хеле удобния, тез ҷудо мешава. Духтаро дар ҳарорати 150 градус дар духовкаи нав пухтам. Ҳам хел хушрӯ пухт. Дар 30 дақиқа пухт. Шумо умуман вақте ки бисквита пухтен, дарша намекушоен. Дар байни духовка мемонен, 30 дақиқада хушрӯ бисквит мепаза. Вақте ма дар одили 180 мемондам, дар духовкаи нав 150 да мондам, аҷоибот тайёр мешуда, ҳамаш як хел сирх мешава. Баъд духтаро ами вақте ки хунук шуд ба бубирен, дар гармогарм набиренша. Крошкаш бисёр мереза. Вақте хунук шуд, удобния бириданаш. Аз мобайн ду тақсим кардам. Қаймоқи Файзи Расул 45%. Ду таънам хали баночкаша ҳамроҳ мекунем ва сугушони молоко. Якта ҳами баночка сугушони молоко мерава дар нушда. баъде ки камтар мезанем, сахттар меша, баъд ҳамроҳ мекунем. Ман иҷода загуситил доштам. Шумо надошта бошинам, ҳеҷ гап надора. Ма ҳамин хел страховка боре загуститила андохтам ки мабодо ма ба сливки Файзи Расул редка мекунам, ба сливкиҳои килоакӣ мекунам ва ё сахттак мешаванд. Ира яке гуфтам, агар сахт нашава, ҳамроҳ кардам ки не хушрӯ сахт шуд. Барое ки агар ки ягон вақте ки шумо сахт нашуд, метавонед загуститил для сливок навистаги, загуститил для сметана. Ами ҳардуш фарқ надора. Сливкиш бо хубтарай. Андозен инам хел камтар сахт меша мезанен, барое ки кам намезанен иҷада. Духтаро ма 20 дақиқа ба миксер задагим. Барои миксери ма гуфтам ку ватташ пастай 300. Як бор 10 дақиқа задам худша тоқа бо загуститил. баъд камтар сахт шуд, боз ҳамроҳ кардам сугушони молокоро, боз миксер кардам бо 10 дақиқаи дигар. баъд хел сахттак шудак. Инами қад зиёд сахт намешава ҳами қаймоқи Файзи Расул. Ҳамаи ҷошда мекунем, ҳами туғри мерасонем. ҳами ду баночкаш, якта ҳами рецепти пирожни калонаи духтаро. Барои атӯи маърака, барои фарзандо кунен, беҳад пирожни мулоим, нежни пирожни мешава. Дар нушда мевара ихтиёри худтонай. Ма малина замороженӣ кардагимай ҳами истифода бурдум. Метавонен банан кунен, банана реза кунен, дар қаботош бимонен. Ягон меваи дига ҳастай, магазинода заморожени меваҳоро мефурӯшанд духтаро. Чизе ки дилтон бикаша, боз бо мева таъмаш дигарай. Джема ҳам мешава духтаро, джема ҳам бикунен тайёр. Я таъми дигар мегира ба худаш ҳами пирожни. баъд мондаги крема болошда ҳами хел ҳамаи ҷошда якчен мекунем. Агар крем бисёр буфоратон, боз зиёд крем истифода барен. Барое ки ма ҳами креми гирифтагим, ҳами чен ба чени ҳами пирожни шуд духтаро. ҳами болошам кремшам чен шуд. Хали зиёдтӣ накард крем умуман. инам қашуд, хай ҳамаи ҷошдам хел баробард мекунем. баъд аз ду тарафаш камакӣ хел ма ба корча биридам, рост кардам. Корчаро тар мекунем. Корчаро тар мекунем барои биридан ки крем начаспаша духтаро. вақте корча қоқ боша, бисёр кремои ҳамаи болош мечаспа. ина рост ба чашм нигоҳ карда як размер мебирем. Як размер мебирем. болоша глазур мекунам духтаро. шумо чизе ки хоҳен украшение кунен, чормағз бошен, барои худтон хӯрдан боша. ҳами глазура бисёр савол метиҳанд, дар кондитерски магазино ҳастай. баъд дар хай Тоҷикистонда бисёр ҷошда ҳастай. дар Россия мепурсен, мумкин дар интернет магазин Озон, Wildberries ҳамиҷода заказ кунен, биёвен. Глазур менависен, мебироя. ина духтаро чӣ кардам? ҳами қашда глазурум расид. аллакай глазури ман тамом шуд. боқимондаша варёнка кардам. барое ки крем надоштам дигар, ки ягон хел ороиш медодам. саросима будам, ҳами хел кардамша. хай бо касе чизе ки хоҳиши дилиш боша, ороиш диҳа. мева меша бимонен духтаро. ҳам хел мандарин меша болошда бимонен. фарқ надора. ман дигар саросима будам, ҳами идеяи мевамониш фаромӯш шуд. лекин мешава мандаринай, кивиай, аплисинай, ҳамин чизе ки монай бо видиш дигар мешава.
инами хемиша нозукиёи бисквит анами қай дахтаро ҳамира ҳамаша бо гуфтагиёи ма тайёр кунен иншолло ай шуморам хушрӯ мебиёя. ма ҳамаша ба қошуқ чен кардам ки бисёр хоҳиш мекунем ба қошуқ боша ба пиёла боша рецепт кӯшиш кардам, лекин агар ки возможност боша дахтаро як тарозуги бихарен беҳад бо хубай нормаи ҳамун чиза бо туғри мефаҳмед, барое ки меша ки қошуқи ма калонай ай шумо майдаҳай ё ҳами хел ба қошуқам баъзе вақт хато меша шумо ба мегӯен ки ҳамун туғри наомад. иҷода қати очам магазин рафта будем харид кардем, хонаи очам омадам, ҳами хел омадани мада барф боридаста буд, аллакай бинен об шудай кам камаки хеле боронборӣ бо буд. умуман ҳамаш то бегара қоқ шуд. инҷа гап зада дукаса омадеистем дахтаро ба савол додем ки музика намонен, ку дар комментария нависен ки зидди музика, ҳай музика бимонам намонам, барое ки яхел подписчиком да музика маҳқул нест, яхелш да маҳқулай, ма ҳайронам бимонам намонам. и фикри шумое ку я комментария да нависен дахтаро ки мехоҳем ки кадоми галасаватш бисёр боша музикада музика мемонам, агар бисёриётон гӯен намонен намемонам, фақат гап мезанам. бо бисёрам гап занам мегӯянд ки бисёр гап задӣ, барои ҳамин намедонам ки чӣ хеле видеоҳо кунам барои шумо. ина дахтаро инами украшениро ҳозир ма тайёр кардам, ба шумо да гуфтам навор кунам. бубинен украшение ки парқати ёзи ҳами омода шудагия, материалам материали хушроҳак, велюрои ҳами лавдоманӣ, украшениш инами кружевае аввал ба аз болои кружевае инам хе пар санго қати клей мекунӣ. инамира ҳозир тайёр кардам, гуфтам биё дахтараком да нишон тиҳам подписчиком бубинанд фасонои новинка дар Тоҷикистон. дӯстони азиз, як шогирд дорам, ба фикрам мешиносенша, ма видеоша дар каналам монда будам. аз Москва омадай, Москвада зиндагӣ мекунанд. шогирдам чени бачаи хидмай 14 солаҳай амхе тӯҳфа овардай мада. ҳазор раҳмати калон Таманоҷон, худованд ҳамеша хел духтараки пур ҳунар бошӣ ва хушбахт шавӣ, дар зиндагӣ ҳамеша муваффақ бошӣ. беҳад духтари хеле шустри духтари ҳама тарафаи духтаро. ҳозир ма Зайнабҷон мекушояд, шумо да нишон метиҳам. ина духтарбанози ма иҷода бозӣ дора, куклабозӣ, ина хирсакша ховкадеста. инҷа қай дугонаша чалаша бинен духтаро ай приз бромадай. ина духтар омада чӣ овардай? Чизе ки ма дӯст медорам, медонаи тухарҷони ма ки ма чира дӯст медорам, болои дамона. ина ҳа и салатница ҳай риба фақат моҳира меша, ҳамаи чӣ хай мешава салат мекунӣ, беҳад чизи хушрӯ. раҳмати калон Таманоҷон саргардон шудӣ. беҳад шод шудам ки ҳами тӯҳфаи ногаҳонӣ маро ждат кадай ки ма биём наздики хонаи очам, дай хонашон ё Москвада зиндагӣ мекунанд. духтаро видео съёмка кадаги буд, ма видеоша дар каналам монда будам. ҳавас дора канали ютуб да, мехоҳад ки ҳам хеле кулинарный канал, лекин бовар кунен 14 солаҳа як чизое мепаза ки бовар кунен ҳами хел чизои хушрӯ ба мисли занҳои калон. инам хел чизе ки ман мепазам пафтор на ба ҳамун рецепт мепаза, аҷоибот мебиёяд чизош. инамҷа кӯдако бозӣ кадестия Зайнабҷона мепурсед. ина ҳашай хонаи момаш омадай. омадем ҷа Юсуфҷонам калонак шудай. духтаро имрӯз дина барф буд, ҳозир ҳаво хеле беҳтар шудай. ҳаво бо хеле борон барф нестай. аввал қа барф буд, бо борон шуд, бас кард. ҳаво кушодай, имрӯз ҳаво созай. раҳмати калон дӯстони азиз ки бо ма будед. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. беҳтарин суханҳо, беҳтарин дастгириҳо аз шумо дидестам. ҳазор раҳмат. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.